از 3 июни соли 2025 русия барои хориҷоне ки бераводид вориди ин кишвар мешаванд низоми нави рақамиро ҷорӣ мекунад. Акнун барои убури марз лозим аст ки рамзи шахсӣ дошта бошед. Акнун ба шаҳрванди хориҷӣ зарур аст пеш аз вуруд ба қаламрави ин кишвар на дертар аз 72 соат дар портали госуслуги руайдӣ сабтином кунад. Барои сабтином маълумоти шахсӣ, мақсади сафар, масир ва суроғаи иқоматро дар портал ворид кардан лозим. Инчунин ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият, шиносномаи хориҷӣ ва акси шаҳрванди хориҷӣ талаб карда мешавад. Пас аз санҷиш, система рамз медиҳад ки ҳангоми гузаштан аз сарҳад ба марзбонон пешниҳод карда мешавад. дар ҳолатҳои фавқулодда сабтином 4 соат пеш аз вуруд имкон дорад. рамз 90 рӯз эътибор дорад, вале агар сафар сурат нагирад, ҳамаашро аз нав бояд анҷом дод. рамз ҳанӯз кафолат намедиҳад ки шаҳрванди хориҷӣ ҳатман вориди Русия мешавад. Марзбонон метавонанд ҳангоми мавҷуд будани асосҳои иловагӣ иҷозаи вуруд надиҳанд. шаҳрванди хориҷӣ дар марз инчунин аз назорати биометрӣ, аксбардорӣ ва гирифтани изи ангуштҳо мегузаранд. сабтином барои кӯдакони аз 6 сола боло ҳатмист. волидон ё сарпарастон ин равандро анҷом медиҳанд ба шарте ки агар худашон иҷозаи вуруд ба Русияро дошта бошанд. аз сабтином кӯдакони то 6 сола, шаҳрвандони Беларус, шахсоне ки бо раводид, иҷозаи иқомати муваққатӣ ё иҷозаи иқомати доимӣ ворид мешаванд, инчунин дипломатҳои хориҷӣ ва аъзои оилаи онҳо озоданд. барномаи госуслуги руайдӣ ҳоло дар Google Play ва App Store дастрас нест. ҳангоми сабтином дургоҳи способ регистратсияро интихоб намуда насаб, ном, суроғаи электронии шахсиро ки ба он дастрасӣ дошта бошед ворид карда мешавад. агар рақами телефони русӣ бошад, онро низ ворид кардан мумкин аст. пас аз ин ба суроғаи почтаи электронӣ паёмак меояд. ба он ворид шуда пайвандро пахш кунед. агар рақами телефонро ишора карда бошед, ба он SMS бо рамз меояд. рамзро дар барнома ворид кунед. баъд равзанаи барои муайян кардани рамзи махфӣ боз мешавад. пас аз вуруд ба Русия тамоми дигар хизматрасониҳо монанди ба қайдгирӣ, гирифтани суғуртаи тиббӣ ва ғайра низ тавассути госуслуги руайдӣ анҷом дода мешаванд. ба гуфтаи мақомоти Русия, ин низом барои назорати воридшавии муҳоҷирон, коҳиши муҳоҷирати ғайриқонунӣ, осон кардани равандҳои ҳуқуқӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ ҷорӣ шудааст. ин таҷриба ҳоло озмоишист ки то 3 июни соли 2026 идома мекунад. пас аз он мақомот тасмим мегиранд ки онро тамдид ё доимӣ кунанд.